ин ҳамаи проектуш проекти хонаи дуэтажай проекти дуюм этажи ҳаму хонай 8 комнатаяк 18185 сомон фақат дар фундамени ҳаму расход мешавад. салом алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинони ин канал. бародарон, имрӯз видео дар мавзӯи як хонаи дуэтажа мешавад. ина бо суратша бинен. шакиден суратша бародарон, ин амира мо проектша кашидем ва расходи фундаментша ҳисоб кардагем. хай видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. сурате ки мо нишон додем бародаро, ин ҳамаи проектуш проекти хонаи дуэтажай ана якум этажуш проектуш ҳанамиай 13 дар 9.5 4 хонай кухни бания ҳамаш дар ҳамун якум этажай. инҷа дари главни мешава, хай пешдулонай. инҷа дари главни мешава, инҷа зал мешава, зали калон. ами зал мисол инҷа ҷои чойхӯрӣ мешава залда. ами зал не тараф хона мешава, мисол хонаи нишаст мешава. ана инҷа кухни мешава, ана инҷа бания мешава. ана инҷа хонаи калон мешава 4x4 хонаи спални. ана ин калидора, инаи хел залқати калидор рафтагай. ана инҷа якта хонаи детски мешава, ана якта хонаи калон типа меҳмонхона мешава. ин якум этажи ҳамун проектай. размерушам ҳастай. ин хонаи детски 2:3x3 6x3 мешава, 4x4 мешава. зал 5:40x4.5. ана ин хона 4.5x3, иш 2x3, иш 1.6x3 мешава. ин ҳами якум этажи ҳамун хонаи мира мо расходи фундаментша ҳисоб кардагем. 1 метр баландӣ рехтагай, паҳмиш 40 рехтагай. ана ҳами 1 метр баландира 50 сантиметрша падушка рехтагай таи заминда, 50 сантиметр болои заминда. амир мо расходша ҳисоб кардем. ҳозир гап мезанем расходша. общий фундамент 79,2 пагони метра, 1 метр дар 40 рехтагай. ҳоз дуюм этаж чия бор бинед шумо. ана ин проекти дуюм этажи ҳамун хонай. ина 13 дар 9.5. ина ҳамун зал, ина лестница, ҳамун дуруни ҳамун зал дуюм этаж меброя. ина дута лестница ду тарафа меброя, боло дуюм этаж. ина гирдогирдам лестница мешава. боло ки биромад, инҷа лестницаи. ин лестница ба ин хонаҳо медроя. инҷа 4 хонаҳо, як калидорай, як зали калонай. инҷа як хонаи 3x4.5, ин тараф якта 3x4.5. инҷа якта калидорай 2:40x3.80. ана ду тарафа хонаи 4.5 дар 3.80. инаи дуюм этажи ҳамун хонара проектша. инаи лестницаи дуруни зал мешава, меброя 2.5. болода 1 метри хели лестницаи гирдогирди ҳамун чи хона. анами дуюм этажи ҳамун проекти хонай. ҳозир мо расходи ҳамунро ҳисоб кардагем, гап мезанем. расходи фундаментша як бор бинед. расходи фундамент дар 79,2 пагони метр, 1 дар 40 рехтагай 1 метр. ана семент бародаро 120 халта мерава.
120 қалда 43 сомони 5160 сомон. Арматура 140 дона мерава барои армировад кардан. Мисол 4 яд поёнда падушкада армировад мекунӣ, 4 яди дига болода 25 сомони 3500 сомон. Сим 15 килограмм барои ҳамон фундамина армировад кардан. 15 суми 225 сомон. аз санг 5 камаз мерава. мисол барои ҳамон фундамин 500 сомони 2500 сомон. шебен 2 камаз мерава 800 сомони 1600 сомон. ана қум бошад 3 камаз 400 суми 1200 сомон. усопули бародаро як пагони метри ҳамура як квадратам гӯем хато намекунем. уже баландиши як штега як пагони метри ҳамура 50 сомони устоҳо мерезан. 79 яъне 80 квадрат қариб 80 пагони метр 4000 сомон устопули шидагай. ҳамун фундамини хонаи дуэтажа устопулиш 4000 сомон устода рафтагай. общий расходи ҳамун фундамин бародаро ҳамун дуэтажа 8 комната як 18185 сомон фақат дар фундамини ҳамун расход мешавад. 18185 сомон дар фундамини нами хонаи дуэтажа. анаи бародаро як проекти хонаи дигай 9.5 дар 1590 анамиам 83.2 пагони метрай общий фундамин. ҳамира мо расходи фундаминша буровардем ва ба ғишти лои чанд дона ғишти лои мерава ҳамурам ҳисоб кардем. ана инҷа ин чорхонагай як калидор дора, яъне веран гӯем мешава. веранти калон дора. ана инҷа якта кухни дора. ана инҷа дари главнияи калидор медрӯӣ. наи калидори калона инҷа хонаҳо сета хона ҳами калидор медрӯӣ. хонаҳо 5 дар 3.3 шидагиае. меҳмонхонаш 6 дар 3.5 шидагиае. кухни 3.5 дар 2. ҳанами веранд 3 дар 10.90 шидагиае. инамир бародаро мо расходи фундаминша ҳисоб кардем. ҳозир нишон метавонем шумода. расходи фундамин дар 83.2 пагони метр 70 дар 40. семен 88 халта мерава бародаро 43 сомони 3784 сомон. арматур 85 дона мерава 25 сомони барои армировад кардан 2125 сомон. сим 10 килограмм мерава 15 суми 150 сомон. санг 2 камаз 500 суми 1000 сомон. шебен 2 камаз 800 суми 1600 сомон. қум 2 камаз 400 суми 800 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳамура 30 сомони рехтагиан 2520 сомон устопули шидагиай. общий расходи ҳамун фундамини ҳамун хона 11979 сомон расход шидагиай дар фундамини ҳамин хона. намира мо ба ғишти лои ҳисоб кардем. амира стенаша расходи стена ғишти лои 40 20 10 яъне дарозиш 40 паҳмиш 20 баландиш 10. общий ҳамуда 9360 дона мерава. яъне общий ҳаму 2.5 метр баландида. ана ба онҷо минус мешавад дар тиреза. дар тиреза минус мешава ҳамуда. минус дар 6 дарай ҳамуда 1 дарда 74 дона минус мешава. 6 444 дона минус шидагиай.
ана минус тиреза 10 та тирезаи ҳамуда 70-таи як тирезада минус мешава, 700 дига дар он минус шидагиай общи 8216 дона решти лои айнан проект мерава. бародаро, агар видеои мо ба шумо махсус боша ҳатман лайк дар комментариё нависед. бародаро, чӣ проекте дар кор боша мо ҳатман ба шумо сиёмка мекунем. боқӣ дар панои алло бошед, дар канал подписатсия кунед, аз видеои мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.